салом тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Хеле ки шумо медонед мо дар ватан ҳастем, Тоҷикистон омадагӣ. Барои ҳамин бисёреҳо пурсиданд ки кадом сим-картае кор мефармоӣ барои загрузид кардан YouTube ба видео, барои монтировать кардан ва ҳамин хелако интернет. В общем, ман мегафон кор мефармом. Мегафон гирифтем, ҳамин хел 00 ки сар мешуд аз сараш. Мегафонои ҳар хел тарифош ҳаст, смотря масалан чӣ хел шумо истифода мебаред ва я интернета выбор мекунед. Албатта нархош қимат 3-4 баробар нисбати Россия, вале ҳамаи шумо медонедтон ки инҷанда ҳамин хел нархи интернет қимат, дигар илоҷ нест. Мо инҷа гилемшӯя сар кардем, ҳамин хел дута гилема бировардем, ҳар рӯз кам-кам мешӯем. Ҳаво ҷудо ҳам гарм, соат 11. ҳозир напори шланг иқадарам об вай не, сахт не, наз не, барои ҳамин гилема тар шуданаш душвортар шудааст. ҳозир вай мекунем, тар мекунем, баъд собунзада айна мешӯем. ҳамин хел корои вая ёд кардиам 2 солиси. Гилемшӯю, ҳавли рӯбию, ҳамин хел короя. тар шуд ин гилемо, ҳамаашан акнун айназадостиам. ҳозир шотка мекунем. Як дамба бачаҳо диданд, давида омадан, шланга манбате, қиёмат, ҳамаш ҷанг. Шоткаи манбате. Ман ҳамин аҳвол, мана якташа уже шуда шудим. Тунук кардим, обаш оқад, баъд калон мекушоем офтоба. инҷа ҳозир ясмин оба дар ин момент худаш ба кашта гирифтагӣ. Якташа муштосим мондагиша. Мана инҷанда шланг дасташанда ҳама ҷоя чапа роста када гаштааст. Ин ба интерес не ҳозир. Аммо шланги оббозӣ када гаштааст. Об хӯдиме? Об хӯдиме? Кайни хурчи? тамошобинон, рӯз бегоҳ шуд. Ҳаракати ужин, хӯроки бегоҳи рӯзӣ. Муроҷон ки мо агар одбавндим галупсе кунем мегуфтим, перец фаршироват кунем гуфта, барои чиндани перецу бо мебинем ягон чи ёвим, помидор, мебодринг мечинем. қатъи муроҷон надаромдоз калючи гуфта худам даромда эҳтиёҷшуда ҳозир мечинам. ҳамин хел ҳосилаш нағз будааст ва я болгарский переца ҳавасам омад. Да, болгарский перец. Не, хека накам. Надо наступать. Да. Давай помидор. Мама, мы тут собирали помидоры мне. Давай 3. Давай 4 помидора. 1, 2. Эй, это как-то... Это маленький. Ничего страшного. 3. Чизеев ты? Мама! Ух ты! Что там? Ай-яй-яй, да сам. Як там? Жукчай дидам, хе хурсан шудасиме? Ха? Брафме? Мана бегоҳ шуд. Офтоб фурӯ рафт. Соат 7:30.
камтар ҳозир аз корбори хона нишон медиҳам чӣ кор кардостим. ҳаво гарм рӯзба берим баромада намешад. Агар биям ман амин гулҳо бутун вай шудаги рангаш дигар хел шудаги ман ин нав шукуфтаги шабинтон чӣ хел иҳоя ҳамаша қайчӣ кардим. аз нав мебуродаку ман инам қайчӣ кардим. навбуромдагиҳош хушрӯю камтар манен хел кӯҳнаҳош уже офтоба зард шудаги. инҷа агарота алафаша даври достим овози ҳамин вай аппарат ҳозир нишон медиҳам. мана инчи даврида шуд. мана инҷоҳои ваяш мондаги баландаш мана инча даврид як қатор. ҳаво ҳами хел тоза шуд. салқин фуромад. Захидоси Ясмин? Ясмин. Ой. Ой-ой. Якта те? Бия якча те ман бе. Нема? Ясмин. тамошобино мо зодрӯз ба омдим. хонаи амманба аммаҷонам зодрӯз доштиян. даъват кардан ин ошабинтон оши ба мазза шудааст. инҷа ясмин шидааст. ҳама чия пробовать карда. аммам илоҳим саҳат бадарон сиҳат саломат бошанд ҳамеша. умрашон дароз шавад. Hamma خودشه وای کدوس اخورو. خیلی گفت کدام Happy birthday to you. Murodjon. Yasmin.